20 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи саноатии шаҳри Леваканди вилояти Хатлон корхонаи истеҳсоли оби ҷавӣ маҷмӯаи истеҳсолии корпоратсияи Салтанатро мавриди истифода қарор доданд. корхонаи нави истеҳсолӣ дар заминаи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар дар доираи солҳои рушди саноат 2022-2026 аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Сироҷиддинзода Баҳриддин сохта шудааст. бо таъсиси корхонаи нави саноатӣ дар шаҳри Леваканд дар Дубаст 250 нафар аз ҷумла ҷавонони соҳибтахассуси тоҷик ва бонувони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. бояд тазаккур дод ки хати муосири технологӣ аз ширкати аврупои зиб технология харидорӣ ва дастрас гардида дар ҳамкорӣ бо мутахассисони хориҷӣ васлу насб гардидааст. айни замон хатҳои истеҳсолиро пурра мутахассисони тоҷик назорат ва идора менамоянд. аснои шиносоӣ бо ҷараёни истеҳсолот дар корхонаи нави саноатӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 20 000 литр оби ҷав буда моҳона ба 600 000 литр баробар мебошад. мо сокинони шаҳри Леваканд аз ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин аз соҳибкороне ки дар ин кор саҳм доранд миннатдорем ки ба мо чунин корхонаҳои саноати бузургро бунёд намуда ва мо занҳоро дар ин корхона ҷои кор таъмин намуданд. мо ҳамарӯза дар ин корхона омада ба истеҳсоли нӯшокиҳои ташнашикан машғул ҳастем. қаблан мо хонашин будем ва ҳоло ба ҷои кор таъмин ҳастем ва маош гирифта зиндагии худро пеш мебарем. ва мо кӯшиш мекунем ки дар раванди истеҳсолот маҳсулоти босифат бароварда ба бозорҳои истеъмолӣ пешкаш намоем. миннатдории худро ба пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки мо занҳои хонашинро ба ҷои кори доимӣ таъмин намуда. тавре ки шумо мебинед технологияи мо технологияи замонавӣ аст. мо мутахассисони тоҷик кӯшиш мекунем ки нӯшокиҳои босифати ватанӣ истеҳсол карда ба мардум пешниҳод намоем. дар корхонаи навбунёд 14 намуди маҳсулот аз ҷумла оби ҷави равшан, торик, шаффофшуда, ношаффоф ва оби ҷави ғайриспиртӣ бо тамъи меваҷот истеҳсол мегардад. ҳамчунин дар корхона истеҳсоли квас низ ба роҳ монда шудааст ки дорои сифати баланд мебошад. иттилоъ дода шуд ки корхонаи нави саноатӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд бунёд гардида барои пешбурди фаъолияти босамар 4 мутахассиси баландихтисоси хориҷӣ аз ҷумла технолог, сардори озмоишгоҳ ва муҳандис ба кор ҷалб гардиданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми созандаи соҳибкори ватандӯстро ҷонибдории амиқ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ карда ба муассисон барои таъсиси корхонаи нави саноатӣ ва таъмини сокинон бо ҷои кори доимӣ изҳори сипос намуданд. қобили таъкид аст ки тамоми номгӯи маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона сифати баланд дошта ба меъёрҳои байналмилалӣ аз ҷумла ба стандартҳои Аврупо ҷавобгӯ аст. дар раванди истеҳсолот қисме аз таҷҳизоти муосир ба таври механикӣ фаъолият намуда хати резиши маҳсулоти тайёр ба зарфҳои шишагин ва зарфҳои гуногун ҳаҷми оҳанин сурат мегирад. ин раванд аз якҷониб ба баланд бардоштани самаранокии истеҳсолот равона шуда бошад, аз тарафи дигар ҷиҳати истифодаи босамари нерӯи барқ мусоидат менамояд. дар корхонаи истеҳсоли оби ҷав мо метавонем на фақат оби ҷав бирорем, метавонем ҳамчун квасро истеҳсол кунем. ин чиз дар Тоҷикистон ҳоле вуҷуд надорад. кваси аз ҷиҳати экологӣ тоза аст. рецептураи ин квас аз Русия омадааст. дар ин бошгоҳ оби ҷав аз рӯи технология бояд 21 рӯз истад. ин технологияи олмон ҳаст. ин қоидаҳоро мо ҳамаша риоя мекунем. стандартҳои давлати худам мувофиқ аст.
ва бо стандартҳои аврупо низ мутобиқ карда шудааст. масоҳати бинои истеҳсолӣ 1250 метри мураббаъро дар бар гирифта дар корхона иншооти ёрирасон аз қабили амборҳои маҳсулоти хом ва тайёр, озмоишгоҳи марказӣ ва ҳуҷраи кории кормандон низ мавҷуд аст. ҳамарӯза мутахассисони касбӣ бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти соҳавии ҳозиразамон сифати маҳсулоти истеҳсолшударо аз ташхис гузаронда баъдан барои фурӯш ба бозорҳои истеъмолӣ иҷозат медиҳанд, зеро ин раванд имконият медиҳад ки бехатарии сифати маҳсулоти истеъмолӣ таъмин карда шавад. дар озмоишгоҳ сифати маҳсулотро мо ҳамарӯза санҷида барои истеъмол пешниҳод менамоем. дастгоҳи таҷҳизоти озмоишгоҳ пурра ҳозиразамон буда сифати маҳсулотро ба таври дақиқ месанҷад. мо дар озмоишгоҳ ҳаҷм, масса, фоизнокӣ, ҳароратро месанҷем. баъдан хулосаҳои ташхисӣ дода барои истеъмол пешкаш менамоем. бинои озмоишгоҳи корхона дар масоҳати 200 метри мураббаъ сохта шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси роҳбарияти маҷмӯаи истеҳсолии корпораtsияи Салтанатро дар самти таъсиси гурӯҳҳои корхонаҳои нави саноатӣ дар шаҳри Леваканд намуна арзёбӣ карданд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаи истеҳсоли оби ҷави маҷмӯаи истеҳсолии корпораtsияи Салтанат дидан намуда ба масъулони корхона барои боз ҳам зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии сокинон ва содироти бештари маҳсулоти ватанӣ ба хориҷи мамлакат маслиҳату тавсияҳои судманд доданд. ба иттилои масъулон дар шаҳри Леваканд 29 коргоҳу корхонаи саноатӣ мавҷуд аст ки соли 2021 ба маблағи беш аз 298 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардидааст. тибқи маълумоти оморӣ давоми моҳҳои январ ва феврали соли ҷорӣ корхонаҳои саноатии шаҳр ба маблағи зиёда аз 41 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд ва ҳамасола дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқтидори истеҳсолии корхонаҳои мавҷуда тақвият дода мешаванд. бо таъсиси корхонаи нави саноатӣ дар шаҳри Леваканд бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ имкон фароҳам меояд ки дар баробари то марҳилаи ниҳоӣ коркард гардидани маҳсулоти хоми маҳаллӣ иқтидори истеҳсолии иқтисодиёти миллӣ баланд бардошта шуда сокинони маҳаллӣ ба шуғли доимӣ фаро гирифта шаванд. масоҳати умумии маҷмӯаи истеҳсолии корпораtsияи Салтанат дар шаҳри Леваканд 17 гектар аст ва дар ҳудуди он биноҳои истеҳсолӣ ва иншооти ёрирасон ҷойгир буда, инчунин садҳо бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда, сояафкан, ороишӣ ва гулу буттаҳои рангоранги мавсимӣ шинонда шудааст.